яке аз бозиҳои ҷолибу диданӣ дар даври гузаштаи Лигаи Якуми Тоҷикистон оид ба футбол дербии минтақаи клуб бо иштироки дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ ва ҳулбуки ноҳияи Восе баргузор шуд, ки ин бозӣ барои ҳар ду даста муҳиму ҳалталаб унвон мешуд. Дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе дар зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқа қарор дошта барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ талош варзида истодааст. Дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ бошад дар соли аввали фаъолияти худ дар Лигаи Якум ба мушкилиҳо дучор шуда дар зинаи 11-уми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Бояд гуфт ки дастаи сарҳадчӣ дар марҳилаи дуюми мусобиқа ба сафи худ чанд тан аз футболбозони бомаҳоратро даъват намудааст ва аз бозӣ ба бозӣ имтиёзи заруриро ба даст оварда барои боқӣ мондан дар Лигаи Якум талош варзида истодаанд. Бозии мазкур аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи сарҳадчӣ оғоз гардида, шогирдони Фаррух Сафолов чанд маротиба имкони рахна намудани дарвозаи рақибро пайдо намуданд, вале дар хатти ҳимоя футболбозони дастаи ҳулбук хуб бозигузорӣ намуда имкон надоданд ки ҳамлаҳо ба гол анҷом ёбанд. Дар идомаи бозии саъитараш дар дақиқаи 24-уми қисми аввали майдондорӣ ниҳоят ба футболбозони дастаи сарҳадчӣ имкон пайдо шуд ки ба кушодани ҳисоб даст ёбанд. Голи аввалро дар дидори имрӯза ҳамлавари канории дастаи сарҳадчӣ Суроб Мирзоев ба самар расонид. Дар дақиқаҳои охири қисми аввали майдондорӣ дастаи ҳулбук низ ба задани гол даст ёфт, вале дар ин ҳолат довари канорӣ ҳолати нобозиро ба қайд гирифта гол бекор карда шуд. Ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расид. Дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи ҳулбук ниҳоят ба задани гол даст ёфт ва муаллифи ин гол Гурез Аслонов гардид, ки дар як ҳуҷуми тезкор тавонистанд хатти ҳимояи рақибро рахна намуда ҳисоби бозиро баробар созанд. Соҳибони майдон баъди ин гол бештар ба ҳамла гузаштанд ва партофти сарбони дастаи сарҳадчӣ Зокир Абдулхайровро муаллифи голи аввал Суҳроб Мирзоев бо як усули зебо вориди дарвозаи рақиб намуда ҳисобро 2-1 бар нафъи дастаи сарҳадчӣ гардонид. Дар идомаи бозӣ дастаи сарҳадчӣ метавонист ки боз ҳам дар ҳисоби голҳо пешсаф шавад, аммо голи задаи нимҳимоятгари дастаи соҳибони майдон Наврӯз Баротов аз ҳолати нобозӣ вориди дарвозаи рақиб гардида ситоди доварон онро бекор карданд. Дар дақиқаи 82-уми бозӣ бошад дастаи ҳулбук тавонист ки як ҳуҷуми дигарро дар назди дарвозаи соҳибони майдон созмон диҳад ва баъди хатои ҳимоятгарон Гурез Аслонов голи дуюми худро вориди дарвозаи рақиб намуда ҳисоби бозиро баробар намуданд. Дар дақиқаи охири бозӣ басот ҷолибу хотирмон сурат гирифт ва дар дақиқаи 89-уми бозӣ ҳамлавари дастаи сарҳадчӣ Суҳроб Мирзоев тавонист ки голи сеюми худро дар ин дидор вориди дарвозаи рақиб намуда дар баробари таъмини ғолибияти даста хетрикро дар номи худ сабт намояд. Ҳамин тариқ дидори дастаҳои сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ ва ҳулбуки ноҳияи Восе дар дербии минтақаи клуб бо ҳисоби 3-2 бар нафъи дастаи сарҳадчӣ ба итмом расида. Ин даста 3 имтиёзи заруриро барои боқӣ мондан дар Лигаи Якум ба даст овард.